Ман Нью-Йорк ман ту меҳмонӣ рафта, уже дилам зидагӣ буд. Нағз намедиди Не, Нью-Йорк? Не, не, нағз намедид. Хоб, он 13 сол пеш ҳаёт инҷа чӣ хел буд и ҳозир ҳаёт чӣ хел инҷа? Чӣ фарқаш аст, гӯед кунед? 13 сол пеш қиин буд. Чиаш? Масъалаи корёбӣ қиин буд. Масъалаи забон бо одамо азоб мекашед. Кор ёбед, забона намедонистед, забона ёбед, кора намеёфтед. Ҳамин хеле буд. Ҳозир чӣ хел? Ҳозир ҳама ҷӯраш аст, шиносаш аст, хешаш аст, хешаш аст. Одамо одамо ҳамтун ҳам мебиёнд, ҳам уже бемалол, уже ҷои хобашон ҳаст, дигаш ҳаст да. Пеш моям одамо встречать карда гирифтагӣ, ёрдам кардагӣ, моам беёрдам шудагӣ не, ёрдамои калон шудагӣ мо биям. Акун ҳозира барин не дес, фаҳмседми? Ҳозир бутун осон шудагӣ, бутун осон шудагӣ. Хайр, мумкин кор кофтан қиин ҳозирам дига бошаду, ну акун одама аз худаш зависит да, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел меёбад. Owner operator ҳозира вақт ба чанд пул меёбад як маба, чисти кисешба? Акун тракои нав бошад, тракатон нав бошад, як трак 2000, 3000 мемонад, дохо. Ҳафтешба? 2000, 3000 мемонад.